Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар моҳи нав қарор дорем. Аз ин тараф кальсивои цирк, дар инҷо бошад худи моҳи нав ва дар ин тараф кальсивои 32 микрорайон. Хонаи фурӯши имрӯзамон дӯстони азиз дар маъна ҳамин бинои 18 ошшонага ҷойгир аст дар 8-ум ошшона. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ 109 метри квадрати мебошад дӯстони азиз. Аз рӯи нақша духонага, лекин 7 тиреза дорад хона дӯстони азиз. Озод метунен 4 хонага, ҳатто 5 хонагаам кунен дӯстони азиз. Бениҳоят масоати калон дорад ва 7 тиреза дорад. Дар инҷо якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ва дар инҷо бошад ҷои ошхона дӯстони азиз. Масоати хона бениҳоят калон аст, 109 метри квадрати. Дар инҷо метавонед шумо ошхона монед ва дар инҷо ҳуҷраи хоб, яъне спални бо ҳоҷатхонаи худаш ва балкон дӯстони азиз. Чӣ хеле ки шумода маъқул аст, ҳамин гуна метавонед планировка кунед хоная. Дар инҷо озод 2 ҳуҷра мешавад дӯстони азиз ва дар инҷо ҳам боз як ҳуҷраи дигар мешавад. Ҳатто метавонед ба 5 хонага табдил тиҳед дӯстони гиромӣ. Лекин дар ҳолате ки шумо хонаи 5 хонага мекунед, дар инҷо аллакай ошхона мешавад. Инҷо ҷои ошхона мешаваду а дигар ҳамаи ҳуҷраҳои истиқоматӣ мешаванд. Хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст дӯстони азиз. Худи бино назди роҳи калонда ҷойгир аст. Боғчаи кӯдакона, таваққуфгоҳ ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамаашон дар назди бино ҷойгир ҳастанд дӯстони азиз. Дар худи бино 3 та лифт мешавад. 2 ошшонаи аввал мағозаҳо мешаванд ва дар дуюм этаж террасаи обшӣ мешавад. Иҷозати ремонта аллакай моҳи июлда метиҳанд дӯстони азиз ва худо хоҳад аз рӯи нақшаи ширкати сохтмонӣ моҳи октябрда бояд дома супоранд. Нархи хона бошад сари 1 метри квадрати $600 мебошад дӯстони азиз. Дар умум $65400 мешавад ва барои харидорҳои аниқ камтар савдо мешавад. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. Аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. Бинои ширкати Мегаполис, яъне Доми Мегаполис мебошад дӯстони азиз. Дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона. Ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. То боздид барори кор. худо нигаҳбон.